салом алейкум ба ҳама. Пума ба кадом оилаи ширхӯрон мансуб аст? Гурбашаклон. Кашалот ба кадом қатори ширхӯрон мансуб аст? Китшаклон. Силовсинҳо, палангҳо ва шерҳо ба кадом қатор ва оилаи ҳайвонот мансубанд? Даррандаҳо, гурбашаклон. Кадом ширхӯрон ба қатори ҳашаротхӯрон мансубанд? Хорпушт, бурдандонак, муши обӣ. Даҳлези чапи дили қурбоқа чӣ гуна хун дорад? Шарраёнӣ. Калонтарин, нармтарини дупаларо муайян кунед. Тридакана. Намояндаи синфи нармтаринҳои шикампойҳоро муайян намоед. Туқумшулук. Тани туқумшулуки ҳафзӣ аз кадом қисмҳо иборат аст? Сар, тан ва пой. Кадом ҳашарот паҳнкунандаи ангезандаҳои бемориҳои инсон ва ҳайвонот мебошанд? Хомӯшакҳо ва кайкҳо. Ҳашаротеро ки хонагӣ кардаанд муайян кунед. Занбур. Занбури асал аз чӣ ғизо мегирад? Шаҳди гул. Кадом моҳӣ зиндазой мебошад? Наҳанг. Кадом моҳӣ насли худро дар халтаи шикам гирифта мегардад? Аспакмоҳии баҳрӣ. Танаи намояндагони кадом қатори моҳиҳо аз тарафи тахтапушт ва шикам паҳн аст? Суфрамоҳиҳо. Дар кадом узви инсон аскаридаи болиғ зиндагӣ мекунад? Рудаи борик. Дар бадани лундакирмҳо чӣ гуна ковокӣ дида мешавад? Якумин. Дар кадом узви инсон аз тухми аскарида кирминаҳои хурд пайдо мешаванд? Руда. Момохӯлак ба кадом синфи буғумпойҳо мансуб аст? Ҳашарот. Каждум ба кадом синф мансуб аст? Тортанакшакҳо. Кайки обӣ ба кадом синфи буғумпойҳо мансуб аст? Харчангшаклон. Сину соли моҳиҳои устухониро аз рӯи чӣ муайян кардан мумкин аст? Миқдори ҳалқаҳои дар пӯлакча ҳосилшуда. Хуни моҳӣ дар кадом узв аз оксиген ғанӣ мегардад? Ғалсама. Системаи гардиши хуни моҳӣ чӣ гуна аст? Як доираи гардиш хун дорад. Хуни шарраёнӣ дар кадом қисми дили қурбоқа аст? Даҳлези чап. Обхокиҳо бо чӣ нафас мекашанд? Шуш ва пӯст. Хуни везонӣ дар кадом қисми дили қурбоқа аст? Даҳлези рост. Афзоиши ҷинсии инфузория ба кадом роҳ ба амал меояд? Конъюгатсия. Маънои калимаи инфузория чист? Шира, қиём. Афзоиши ғайриҷинсии инфузория дар кадом фасл ба амал меояд? Тобистон. Дар кадом ҳайвон қишри нимкураи калон ки ҷӯякҳоро ташаккул медиҳад мавҷуд аст? Саг. Кадом ҳайвон ба ширхӯрони ҳамроҳакдор мансуб аст? Паланг. Кадом асп сарнасли зотҳои аспҳои хонагӣ аст? Тарпан. Кадом ҳайвон дар Тоҷикистон зери хавфи нест шудан қарор дорад? Сажаи тибетӣ. Кадом ҳайвон дар Тоҷикистон зери хавфи нест шудан қарор дорад? Мурғи ҳилол. Кадом ҳайвон дар Тоҷикистон зери хавфи нест шудан қарор дорад? Қози кӯҳӣ. Кадом мушакҳои паррандагони парвозкунанда хеле хуб инкишоф ёфтаанд? Мушакҳои калони сина. Кадом парранда ба қатори паррандаҳои даррандаи шабона дохил мешаванд? Бум. Кадом парранда лонатарк мебошанд? Мурғобӣ, мурғи қӯ, оғоз. Ба синфи қамчинакдорони растанигӣ кадом намоянда мансуб аст? Эвгленаи сабз. Намояндаи синфи решапойҳо. Амёбаи исҳоли хунӣ. Намояндаи синфи қамчинакдорони ҳайвонӣ. Лямблия. Кадом ҳайвон ба зерсинфи нахустдаррандагон мансуб аст? Ехидна. Кадом ҳайвон ба зерсинфи нахустдаррандагон мансуб аст? Мурғобинул. Кадом ҳайвон ба зерсинфи тухмзоиҳо мансуб аст? Проехидна.
кадом ширхӯрон меъдаи мураккаб доранд? кавшаккунанда. Кадоме аз типҳо системаи гардиши хун доранд? ҳалқакирмҳо. Намояндаи кирмҳои ҳалқагиро муайян кунед. Нераида. Нераида кай ба болои об мебарояд? Дар давраи афзоиш, кадом ҳайвон баробари зиёд шудани аҳолӣ ва такмили силоҳи шикорӣ нест гардид? Тарпан. Кадом ҳайвон дар натиҷаи зиёд шудани аҳолӣ ва такмили силоҳи шикорӣ нест гардид? Тури аврупоӣ. Кадом ҳайвон баробари зиёд шудани аҳолӣ ва такмили силоҳи шикорӣ нест гардид? Гови баҳрӣ. Гови стеллеров. Хатти паҳлӯӣ ҳамчун узви ҳис барои кадом ҳайвон хос аст? Тиляпия. Кадом синф ба типи паҳнкирмҳо мансуб нест? Кирмҳои серқилча. Кадом синф ба типи паҳнкирмҳо мансуб нест? Нематодҳо. Кадом синф ба типи паҳнкирмҳо мансуб нест? Шулукҳо. Зулукҳо. Дили паррандаҳо аз кадом хонаҳо иборат аст? Ду daҳлез ва ду медача. Дили моҳиҳо аз кадом хонаҳо иборат аст? Як daҳлез ва як медача. Дили обхокиҳо аз кадом хонаҳо иборат аст? Ду daҳлез ва як медача. Тритон чандто даври гардиши хун дорад? Дуто. Кадом ҳайвонҳо ба қатори обхокиҳои бепой мансубанд? Червягаҳо. Кадом қисми мағзи сари қурбоққа бештар инкишоф ёфтааст? Мағзи пеш. Ҳашароте ки шаклдигаркунии пурра дорад? Паша. Ҳашароте ки шаклдигаркунии пурра дорад? Шапалак. Ҳашароте ки шаклдигаркунии пурра дорад? Гамбузки гавазншоҳ. Паррандаи обанборҳо ва соҳилро муайян намоед. Қоз. Халтаҳои шуши паррандаҳо дар натиҷаи васеъ шудани чӣ ба вуҷуд меоянд? Найчаҳои нафас. Шакли нули парранда аз чӣ вобаста аст? Тарзи ғизогирӣ. Кадом ҳайвон ба нармтанҳои шикампой мансуб аст? Лесак. Кадом ҳайвон ба нармтанҳои шикампой мансуб аст? Туқумшулуки токхӯр. Кадом ҳайвон ба нармтанҳои шикампой мансуб аст? Туқумшулуки ҳавзӣ. Кадом қатори моҳиҳо ба ғайр аз ғалсамоҳо шушҳо ҳам дорад? Дубаҳра. Дар расм сохти мағзи сари кадом ҳайвон нишон дода шудааст? Қурбоққа. Дар расм сохти мағзи сари кадом синф нишон дода шудааст? Паррандаҳо. Дар расм сохти мағзи сари кадом синф нишон дода шудааст? Моҳиҳо. Шакли бадани намояндагони кадом тип халтаро ба хотир меорад? Исфанҷҳо. Бадани намояндагони кадом типи ҳайвонот ба монанди элак сурох дорад? Исфанҷҳо. Шакли бадани намояндагони кадом тип ҷомро ба хотир меорад? Исфанҷҳо. Кадом намояндаи типи нармтанҳо гӯшмоҳии дутабақа дорад? Устрица. Намояндаи типи нармтанҳо ки сар надорад? Мидия. Намояндаи типи нармтанҳо ки чашм надорад? Тридакана. Мушакҳои аз ҳама боқуввати моҳӣ дар кадом қисми бадан воқеъ гардидаанд? Тахтапушт ва дум. Дили моҳиён чӣ гуна хун дорад? Варидӣ. Дар схемаи скелети саг таҳти рақами як кадом устухон ишора шудааст? Шона. Дар схемаи скелети саг таҳти рақами 4 кадом устухон ишора шудааст? Устухони кос. Дар схемаи скелети саг таҳти рақами 3 кадом устухон ишора шудааст? Муҳраҳои сина. Кадом қаторҳои паррандаҳо ба гурӯҳи паррандаҳои дар об шинокунанда мансубанд? Ғозмонандҳо ва пингвинҳо. Кадом ҳайвонро аз ҳама тобовартарин ба хунукӣ меҳисобанд, ки ҳатто дар ҳарорати -60 градус Селсия, -70 градус Селсия наст медиҳад? Пингвин.
паррандаи ҷангал эзорсурхак муносибати ҳайвоноте ки талаботашон ба ҳам монанд буда имконияти қонеъ гардондани талабот дар онҳо маҳдуд аст чӣ ном дорад? рақобат муносибати байни ҳайвоноте ки барои як намуд фоида дошта барои дигар намуд безарар аст. иҷоранишинӣ муносибате ки дар он ҳайвон ҳайвони дигареро мехӯрад ва барои гирифтани тӯъма узви мутобиқшуда дорад чӣ ном дорад? даррандагӣ ҳашароти паҳнкунанда ва ангезандаи бемории инсон. пашшаи вараҷа ҳашароти бештар аз ҳама паҳншуда ки ангезандаи бемории инсон ба ҳисоб меравад. магаси хонагӣ паҳнкунандаи кадом беморӣ аст? ислоҳи хунин кадом узвҳо асосан дар раванди хориҷ кардани маҳсулоти диссимилятсияи ҳашарот иштирок менамоянд? найчаҳои малпигӣ дар қисми синаи ҳашарот чанд ҷуфт пои ҷойгир аст? се соҳаи илми зоология ки ҳашаротро меомӯзад чӣ ном дорад? энтомология дар паҳнкирмҳо боқимондаи хӯроки ҳазмнашуда тавассути кадом узв ба берун бароварда мешавад? сурохии даҳон намояндагони кадом типи ҳайвонот рӯдаи қафо ва сурохи маъқад надоранд? паҳнкирмҳо дар паҳнкирмҳо ҳазмшавии хӯрок дар куҷо ба амал меояд? ковоки рӯда одами калонсол чанд дандони ашк дорад? 4 одами калонсол чандто дандони курсии калон дорад? 12 одам чанд дандони пеш дорад? 8 гипофунксия кам будани фаъолияти ҳипофиз дар кӯдакӣ ба чӣ оварда мерасонад? карликӣ норасоии гормони тироксин кадом бемориро ба вуҷуд меорад? бемории микседема гиперфунксия зиёдшавии фаъолияти ҳипофиз ба чӣ оварда мерасонад? гигантизм тавассути кадом раг хун ба дил ҳаракат мекунад? варидӣ дар 1 миллиметри кубик хуни одам чӣ қадар лейкоситҳо мавҷуд аст? 6-8 ҳазор дар 1 миллиметри кубик хуни одам чӣ қадар эритроситҳо мавҷуд аст? 4,5 миллион кадом қисми забон шириниро ҳис мекунад? нуги забон кадом қисми забон лаззати шӯриро муайян мекунад? паҳлӯҳои забон кадом қисми забон талхиро ҳис мекунад? решаи забон кадом витамин дар лахташавии хун иштирок мекунад? к филохинон кадом витамин боиси ҳосил шудани бофтаи устухон гашта мубодилаи калсий ва фосфорро ба танзим медарорад? д калсиферол дар организм набудани витаминро чӣ меноманд? авитаминоз кадом узви одам аз бемории бактериявии сил зарар мебинад? шуш кадом системаи узвҳои одам ба бемории сил метавонад гирифтор шавад? нафаскашӣ дар шуш кадом модда аз таркиби хун ҷудо мешавад? оксиди карбон кадом устухонҳо скелети чандбари китфҳоро ташкил медиҳад? қулфаку шона мағзи зарди устухон бофтаи пайвасткунандаи чарбӣ аст? мағзи сурхи устухон узви хунофар аст? кадом қисми мағзи сар ҷӯякҳо ва чинҳо дорад? мағзча дар кадом шуъбаи мағзи сари одам сохти ҳаруммағз такрор меёбад? мағзи дарозрӯя кадом мағзи сар аз 4 теппа иборат аст? мағзи миёнак қисми моеъи хун чӣ ном дорад? плазма кадом ҳуҷайраҳои хун ба он ранга сурх медиҳад? эритроситҳо дар куҷо ҳосил мешаванд? мағзи сурхи устухон аксон чист? изофаи дарози ҳуҷайраи асаб ҳуҷайраҳои асаб ки ба дарки барангезандаҳо ва ба импулси асаб табдил додани онҳо мутобиқанд.
рецептор кадом системаи узвҳо организмро ба муҳити беруна алоқаманд намуда фаъолияти мувофиқан узвҳоро таъмин месозад. асаб ба таври рефлекторӣ хурд шудани гавҳараки чашм ба чӣ вобаста аст? равшании баланд ба таври рефлектории гавҳараки чашм дар кадом ҳолат васеъ мегардад? кам будани равшанӣ ғӯзаи чашмро аз таъсирҳои механикию кимиёвӣ, дохил шудани зарраҳои бегона ва микроорганизмҳо чӣ муҳофизат мекунад? сафедпарда ҳуҷайраҳои беранги хунро муайян кунед. лейкоситҳо ғадудҳои тарашшӯҳи омехтаи инсонро муайян кунед. зери меъда ва ҷинсӣ кадом ғадуд гормони ёддоштаро ҳосил мекунад? сипаршакл норасоии кадом гормон бемории микседемаро ба вуҷуд меорад? тироксин вазифаи ферментҳои шираи ҳозима. таҷзияи сафедаҳо, чарбҳо ва карбогидратҳо вазифаи оби даҳони одамро муайян кунед. таҷзияи карбогидратҳои мураккаб то карбогидратҳои соддатарин талха кадом вазифаро иҷро мекунад? фақат чарбҳоро ҳазм мекунад. лахтаи хун тромб дар таркиби худ нахҳои кадом сафедаро дорад? фибрин тромбоситҳо дар куҷо вайрон мешавад? испурҷ маҷмӯи ҳуҷайраҳо ва моддаҳои байниҳуҷайравие ки аз рӯи пайдоиш ва сохт ба ҳамдигар монанд буда вазифаи якхеларо иҷро мекунанд. бофта кадом бофта ҳаракати организмро таъмин мекунад? мушакӣ хелҳои бофтаи васфкунандаи инсонро муайян кунед. хун ва тахоякҳо дар вақти кам будани равшании гавҳарак васеъ мешавад. ҳангоми равшании баланд гавҳарак ба таври рефлекторӣ хурд мешавад. сурохӣ мобайни пардаи инабия чӣ ном дорад? гавҳарак дар кадом қисми мағзи сар маркази якуми сомеа ҷойгир аст? миёна дар кадом қисми мағзи сар маркази якуми босира мавҷуд аст? миёна дар кадом қисми мағзи сар маркази танзими мубодилаи моддаҳо ҳозима ва гуруснагӣ ҷойгир аст? мобайнӣ дар рагҳои шарёнии даврии хурди гардиши хун чӣ гуна хун ҷараён дорад? венозӣ хун аз кадом қисми дил ба аорта ворид мегардад? меъдачаи чап рагҳое ки ба воситаи онҳо хун аз дил ба узвҳо ҳаракат мекунад. шарёнҳо қисми косахонаи сари одам назар ба абру калонтар буда аз маймуни одамшакл баръакс мебошад. ин аз чӣ вобаста аст? аз ҳаҷми мағзи сар. скелети косахонаи сари маймунҳои одамшакл чӣ гуна аст? қисми косахонаи сар назар ба абру хурдтар. қисми косахонаи сари маймуни одамшакл назар ба абру хурдтар аст. ин қисм дар скелети одам чӣ гуна аст? қисми косахонаи сар назар ба абру калонтар аст. ба гӯши дарунӣ чӣ дохил мешавад? ҳалзун ба гӯши берунӣ чӣ дохил мешавад? роҳи берунии сомеа ба гӯши берунӣ чӣ дохил мешавад? суфраи гӯш маҷрои ҷигар ва ғадуди зери меъда ба кадом рӯда кушода мешавад? 12 ангушта рӯдае ки дар он сафедаҳо, чарбҳо ва карбогидратҳо таҷзия мешаванд. рӯдаи 12 ангушта талха дар кадом ғадуди бадани одам ҳосил мешавад? ҷигар кадом ғадуд гормони инсулин хориҷ мекунад? зери меъда кадом ғадуд гормони кортизон ҳосил мекунад? болои гурда кадом ғадуд гормони паратироид ҳосил мекунад? назди сипаршакл дар кадом қисми рӯда ҷаббиши моддаҳои ғизоӣ ба амал меояд? рӯдаи борик кадом қисми нои ҳозима изофаи кирмшакл аппендикс дорад? рӯдаи ғафс маҷрои ҷигар дар кадом қисми ҳозима кушода мешавад? рӯдаи 12 ангушта суръати ҳаракати хун дар шоҳраг 50 сантиметр сония. хайр дӯстон,
тестҳои мо ба анҷом расид. Насиб бошад дарсҳои мо мувофиқаро ҳам партофтан мегирем. Ба фикрам ки ҳамин як дарси дигар мешавад. Мувофиқаро бо саволҳои кушодаvu тестҳо фаъолӣ ба анҷом мерасонем. Насиб бошад мепартоем. Дар канал аз дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад. Шумо метавонед озодан дарёфт кунед аз плейлист Маркази миллии тестии 2025. Хайр, то боздид.